Салом алейкум ба касое ки права доранд, мошин доранд. Баъд ба касое ки права надоранд, велик доранд. Хоб, чикор мекунен? Инами номрода медурен менависен, мо подключатон мекунем даставка. Мебурен даставка кор мекунен, одамо да даставка ба велик то 3000 кор кестан, худо дорогум накуна ба мошин то 5000 ё тоза хайр аз худ дорам ба мошин бидаги ё тозаш ҳами 4000 5000 кор кестан рӯзишда. Барои ичи дар курай, ё велик дошта бошӣ, ё мошин. Просто занг мезани дар ин номеро ё менависи дар WhatsApp-ош права тароӣ мекунӣ, ССК машин тароӣ мекунӣ ё паспорт тароӣ мекунӣ, подключат мекунӣ, мебурӯи кор мекунӣ, подключат кардан без сумай. Парки мо фоизаш ай дига парко фарқ мекуна. Будро бинавис, зинда бошӣ. Ассалому алейкум бародаро, ҳозир шумо қарор доред дар канали Барори Кор. Нагуфта намонем ҳазор раҳмати калон ҳаматонда ки барои дастгиритон, барои комментария, барои лайкҳои хубтон, барои рақамҳои ҳафтум. Ай ҳамат ай замин то осмон миннатдорум барои дастгиритон. Ана бачаҳко, ирӯз мо якча тасмим гирифтем ки биёем видео кунем. Хеле неожиданно, да. Шумо медонем ки ман хеле корои ними поставной это не мой дело. Хай и кори ман нест бачаҳко. Омадем хайру кой дидем ба фикрам, некем ки мо омадем пеши я одаме ки дар репи тоҷик вақташда бисёр чӣ бигӯм бисёри баъд дастгирӣ кардаги репи тоҷика. Сабаб ҳамо ака шид ки ман дар ҳамин репи тоҷик шутоби ки дуромадам дастгирӣ кардем. Бародаро, як чиз дига мехостум ки бугум сразу и реклама неста, и чиста май дар чизай пешниҳодай барои одамое ки дар шаҳри Санкт-Петербург қарор дорин. Ден рождения, туяй, мероприятная, ягон хирсандитон боша, ҳама вақт мехоҳам хирсандитон. Ина оператори мо нашод туи съёмка кун. Любое время номрода занг биза, просто бухои агар скидка, и так арзон мекунад. Бухои ки бо скидка бу ки баха Барори Кор. Некин оператори хмонай. Занг бизани любое время кортуна буд мекунам. Ина мо омадаги мозир даҳаинда ражда дорем ки ҳами даҳаинда гӯй шава, буд роим пеша мо ака бирем неожиданно съёмка ва плёнка кунем ки бинем ки ҳама одам чӣ кор мекуна, нав омадагиай, чӣ корай, чӣ бигӯем, чӣ хел зиндагӣ мекуна, медуроем мебинем. Ҳозир як кас ёфтам дар кора ки шутоби ҳами даҳаиндара гӯй куна ки мо дар мо хонаамон бурасем ки чӣ хел бешавем. Е тоҷикӣ кунумаш бикашем меша оператор. Хуб меша? Камера дуру? Боз биягам такмир. Чира бигем охидаи шави? Ям касам не. Я тоҷикиш кунам? Хуб. Ай, фозам. Я оператор. Камера школи давандо. Мо бачаҳко боз мебинем оператор дигара бугира. Ман медонам як кара дар ҷоз мекунам барои чӣ ки бисёри баъд ман хонааш омадагим бисёри баъд омадагим ба ҳамин сабаб ина хебестам гавзанам ба ҳамин сабаб медонем ҳозир неожиданно бегем ку чӣ кораи ту чӣ кор дори ту ида камера дорку бачаҳко ай шумо хоҳиш нашуд ҳамин меҳнатҳои мо нашуд ҳамин тошто даводавои мо ай шумо чӣ намерава я лайк я комментария ба ҳама дазор ҳамати кардам ки ба сабабе ки шумо уже 50000 кардем мара 50000 подписчик гапту надорум душманотонда кор надорум аккуратно бро здрасте. Ё талхкаф шидам. Ё ман гуфтам ки биё қатӣ можно селфи делаем, короче ман гуфтам ки не барои чӣ ки шинохтам ахица кардӣ. Инеми буд, меяй. Операторо ай ҳар хоҳиш ҳамин видеора монтаж накунем, промоут. Салом алейкум.
این خوی نمیکنه این دید کامل قدیم بایلد دیده که نه چرا دیده که خیلی آدم کیف کرده ما بیا بدرو ما دهنده را خدم بپشم بدرو سرازه باید برام هی چما سرازه بوی نکردی اینجا بدرو چما سرازه بوی نکردی خیلی ترسیدم کامراتو باید دیدم سرگیم سرگیم یه تکی کی با همراه شبی درست خوبی خواب خوبی تشریدی چو کردی بابوی همه سر شما ده مرامت میشه خیلی او سر اکا کی به ما دهنده مخنم کی دهنده چی کراچ ما سراز آمد داشتیم بر جای مهمونو بشنم چوی پای اگه چی دام کنم تو ما یکون جدام که بیا کامیرا بیا ایده سراز بمون کامیرا سراز بمون اکا کی بخشش اکاش نه بخشی برادر نیازی ندارم اومدیم اما صدا خطا بیا پیجی پیدا دیگه بخطر نشه اوی تاکسی چیکاری کردی مخبر کردی نه ما سراز کراچ دیدم کامراتونو گشت مقصد یکم تریاد چی کام تا چی بود اینجا اون کار توجه کردی نه خیر درجا بشینیم بشینم مرامت که بشی التماس از شما خواهش میکنم اپراتورو نکشین خیلی چی میگن سیونکارا زنوا زنوا چی خیلی هسته نمیکنیم کو کراچ ما ایجا میشنم خواهی تا اوجا میشه که یا بوجه بیاد اینا کروچی نیاز اینی کمتر بادا کرده ای وقتی داشته هم بوده که فکر دارم خیلی خیر ایزه چه خیر ایش بول منو بده و ورکاست لیشتر بده ساعت کنیز بده تاکی دیوان چه؟ تای دیوان چیه؟ نه ابیش نسام دلی ما هم خیلی میزدم دلی بوش تای دیوان ساعت کنیز خیر بابوی کپکک داریم موی ساعت کم تا جزیره ساعت فویزای خطا بیام یک گفتی یک پریاد که میکرده بخوبتر میشه کانتوکا پانتوکا نه اومدگیم گاندم رنگیم ده گاندم رنگ ساعت فویزای بابوی اکاس نات یا بود یا برات بخشش کی یکی اومدیم در اومدیم همه صدای ما فهمیدم که در خونه ای پلی بوم نه اومده بودی فهمیدم در خونه ای گفتم که بیام پروسه یا اینترویو خرید بگیریم که نیازی نه اینترویو هم خیلی ما یکم بگیریم نیستیم با این هم اینترویو میشه هم با چند سوال میشه تیاری همه چی ساعت کویزه هیچ بچه سرا برادرای عزیز همه ده بار دیگه سلام علیکم التماس جوسکا سودید نکنه ما چیستا چخچخی برادرانه کردیم با سویتای برادرانه ما چیستا میدنی شخصی خدمت گفتگیم تو آخر اول تماشا کنی فکر کنی بعد در کامنتاری بنویسونی نشد بعد نشون نمیسی обязательно بنویسونی بچه‌ها خیلی نوجمو аппаратумно туғри кардем чихеле хитомиден я бодига акайс над салому алейкум аканя бахшиш зиёд ки خیلی اما صدای اوجه کاری کردی یکی در اومدیم اکا چند سوال دای خیلی در سوالات خیلی تیار نیستی همه جا تیارم براد تیار. همه زندگی دکو بخوا در تمامی پلاجنش باید آدم تیار باشه آدمی زود من همچون یک مو آدمی هستم که مثال در پسی بلنده دیدگیم با میبینم مثلا لوگو آدم داره که پلاجن نه باید ما همه چی تیار باشیم این شد چی بانی شی تمام якум савол ҳама хемерава и чиста нашуд аудитория хитай чуба ами ютуба ахе бадай ба фикрам концерти фаранӯз буда баъди ҳаму якен хеле гум шидӣ чӣ бигӯм баха мақсади гап салому алейкум омада бародаро як бори дига салому алейкум омада кадоме ки якара мешиноса ё ки мара мешиноса хай салому алейкум нашинохтагидам салом бародаро ما یگان از یگان چیزی ندارم با خیلی و مقصد یگان گپی چی نظر یگان اقرات پقرات نشه و بچه خیلی تیارم نبودیم تیارش هستیم چی گفتستم پاوزا گرفتیم بعد основной فقط اگر اهمیت داشته باشه من در ویدیوم رصد میکردم خیلی مقصد خودتون میدونه که اپل اجنی هست در این момент که ویس جهاندا کریزی کلان رفته است موج در حساب فینانس بگیم موج در حساب مثال مونده شدنم بگیم موج در حساب 20 مینوس رفتنم فهمیدی ویدیو را باز کردم کم کردم
ҳозираш видео дорум ҳози ба наздикия гуд тур кардагем хеле хел уже медони ки магаҷо модрози ҳозир ай савол метавонам баъд хел мешамаш сабаби ами ай YouTube кам тахта дур кардан и то что инестан YouTube пул наметя не аки ты худи чиза ты бояд прекрасно будуни ки просто не ма як секрет мегум та пеши ами санксия ки дар Россия задан чтобы YouTube пултера бас кард пеши ами чиз а 1 миллион просмотра хидмо ай лайк пул намета комментария пул намета активни канала мехизонам и одамое ки медонам прекрасно агар бифаҳмам бифорошонам дурам бихунам YouTube пул а 1 миллион просмотра $1200 медод и даямо агар кадом видео ма 1 миллион гирифта буд ки ман $1000 кор кардам мисол сразу агар мисол даямо 15 миллион мегира $15000 кор мекунем мисоли гап а даямо мо пастаратса мекунем ки хадами 1 миллион общий просмотра букунем лекин я видеои мо и так уже чӣ бигум та 100,000 150,000 просмотра мегира даямо общимон 1 миллион меша $1200 меша $1200 меша лекин ман дая видеом зиёд расход мекардам ай $500 $300 зиёд расход мекардам любое видео ки то организоват кардагем ҷо омадаги штаги ҳисоб ки бепул нестай естественно расход дори ку конечно естественно ҳамаш расходай ва ҳар як видео ки беғарзе ки ман дар хона мешидам гап мезадам ҳар як видео ки мисол ман мекардам вай расход дошт хоҳӣ нахоҳӣ заим хона биро уже расход мекунӣ бародаро барои ҳамин фикр накунем ки например мо видео мекунем вай мекунем чтобы плиз бисёр кор мекунем ина акай снат бо подробно гуфтад акай снат ихеле ки як саволи дига ин савола мо фаҳмидем нашод YouTube дур набудаю просто камака пауза ҳамин ина консерт монди ина хай батл монди бас кардем ба сабабе ки хеле я барами хай одамое ки ами қатшон кор мекунӣ не серьёзнян нафаҳмидести аки хе ман мефаҳмидим ираву ты қатимон будем на медонам ахи ман мефаҳмидим ираву шерифам гуфти хило шиди бега якай шараф бародарай дамо шараф қатима айначалае ки ман сар кардам блогерира ҳамин марда қатим буд чӣ кор кардам дагиҷо ман ба шикам задам дагиҷо ғалтидим мақсад пешпоям додан мисол хиёнатам кардан дигаш мисол дига буфтистануд кидатмам кардан бигем фаҳмидӣ шарафам ва шиша медонам ин хелеш прекрасно ман ин совете ки зури ты шараф аёзи не ман метия совет ман да метия совету некин бо ма кага бишна ман хе бигем ак сода фелак неу просто яхи нигоҳ мезанам бо ахшо некини ахи хитагеда касе ахи намедоним нои то бачако хорошо ина неокум ами батла уже батлмония худат бас кардӣ ози полни бас кардӣ консерт гузаштӣ ами консерти чӣ хеле гуфтум ку ба фикрам ду консерт организоват кардӣ ё сета кардӣ ай фарҳаноза ма бисёр чӣ коро кардагим гуфту гапо ма ҳамин қад мегӯм ки барои консерт кардан агар нияти консерт дошта бошӣ ози ранай ҳози ма бугумуд ози мара бони основной блогеро мисол реперо ки тамошо кеса бошан ҳофизо мумкин мара не то буфаҳманд ё ки мисол одаме ҳаст якам чиза буфаҳма мара не то мефаҳманд лекин ман заране мегумтонам бародаро ки ҳози несай артисте ки мисол уруни шабнам уруни мисол садриддин чанд нафаро дига вайли ҷони азиз ина мисол тоҷикистон давои консерт мекунанд забон асан бели пур мешавад ҳози нестай ӯ одамое ки дар Россия ҷамъ кунанд фаҳмиди зала пур кунанд агар мо зала пур кунем бардорохи не доставка го доставка ҳам кор мекунам аз дигам не мақсади гап ки ҳози нестай дахмон ҳофизе ки ё ки репере ки конкретно зала пур кунад агар мо зала пур кунем пул кор мекунем ман ҳам соҳиби пул мешавам ӯрам соҳиби пул мешавад мақсади гап консертҳо ҳам хеле бисёр мешавад консертҳо бисёр мешавад а вақте ки бахши пеши гап буда вақте ки мо несериёзно инвеститсия мекунем дар аудиторияи худ мо естественно дар видео дар YouTube тамошош мекунем чӣ дакора мегӯянд основно тоҷикмон ҳам хеле мақсад намеоям 1000 сума мисол чизе ки живой тамошо кунем вай дига чай чизе ки дар YouTube тамошо кунем вай дига чай як чиз дига мегӯм ба бисёриё например хе бародаро мегӯянд ки хе биён бародаре мери бесплат намедорем ту бародари ма боши ака ҳамои
اما بلیتش 500 سم 1000 سم انو هیندا برادر میشه که ام پلا بتی بدروی دستگیری کنه خیلی зарар не и батл дорам медони а бачо ма росига бояд акхай падешка кино бояд ма кам реклама ای تو پادشاه در همه سفیز کن мақсади гап ки бояд ами батли ты быкафона бачи единственный давани момент батла ты мондеси грандиоз меша хушур мондеси ҳами чизе ки живой тамошо мекунӣ ва дига чай баха лично ма за это на самом деле ами вақте ки батли хидми лига батл меунди ку хай пастайн да унҷа будем лига батл меунди а видео тамошо мекунӣ дига ау дри ак урни пас будан вақте ки ма ралика хати марио дау пеш дау батл дидум на самом деле кайф кардем дига хела мотивация дига хела хай медони чай мақсади гап дар ҷа мера ки баха вақте ки живой медори тамошо мекунӣ ашушена мисол реаксия ва ёро ту дар уҷа мебинӣ живой мебинӣ а то шо ту дар видео мешини уҷа просто как мисол кино тамошош мекунӣ хит кардӣ мақсади гап мара а вақте меси дар уҷа вай падача мекунанд мисол данисид мекунанд дар оппоненти чона мисол уҷа ту мебинӣ меги бля натури живой дига чи реакция соперник шо вақт дамид метавонад вот именно короче хорошо насчёт концерт минус дарафти конкретно как обычно всегда я минус дамерам ай бо ёрам мисол дигашам хайна мисол я рафиқ доштем акай нодири буд дар ласхит мисол вкладоват вложит кард хатим ма душихма дар уҷа вложит кардаги будум акай шура дар кам родной акамай ваям падешка мекард мақсад ягон моментои зури зурша основной маро акам мақсад падешка мекард мекард или мекунам мекард ито озира мақсад бародар конечно мо ду касем мақсади гап кунем қадар ма минус рафтум дидам ки смисл нестай ма хиёле кардам ки акоз ма мегирам бля дар уҷа мақсад извините за мат гуфту гапо ма гуфтам аки мисол уҷа дар ма қадар вкладов мекунам ози ма тамом короче мара вес тоҷикистон мара мисол дастгирӣ мекунад 10 миллион аҳолием агар 4 миллионш мусафиду кампир боша бе интернет боша 6 миллион вай мисол 3 миллион дигаш агар кӯдак чудак боша 3 миллион дигаш мисол зану мард боша агар дар россия бошанд мисоли гап 3 миллион интернетдор дар назар дорам мисоли гап фаҳмида телефондор мисол лично ау 1 миллион 1 миллионш агар тарафдори ма шава гуфтам вообще зури зур меша мақсад мара падешка кунам ки ози кум хеле чи мисол единственный миллионник и канали кия Абдурозиқ ай блогеро бигирем ай офизо бигем Абдурозиқ мисол самый популярный человек шуд мисол в мире в Таджикистане бигем меша может кто-то согласится может нет но ай популярный фаҳмо нашуд иам фаҳмидам ана нашуд як сулух омада ки YouTube каналта мефурӯшӣ не ки ма дар як интервю хид гифтагим дар барори кор буд ки ту гуфти агар ма ами YouTube бурам YouTube канала ба номи Снат Шарипов да ягон карда мети ки ягон гап хабар кунам ба ма бояд фаҳмидам ки бояд ту бифурӯшам ҳам вақти фурӯхтан да пул дар кор буд или ягон проблема буд бояд мефурӯхти или може короче не и бигем ки рости гап пул да ҳама дар корай это понятное дело вақте ки ма полни гуфтум бас мекунам ин чиза аппаратурома мақсад аппаратура ҳамара додум ишта додум ва ишта додум фурӯхтум ам бигем мешай қашақам тамхи рафт як алама мисол оборудование гирифтаги будем рафт ҳамаш ҳами канал мақсад ма гуфтум ки хай ягон қадр дар кор боша як шава ки ма мисол официально нагуфтам ки мефурӯшумаш ягон нархи хуб да метумуш гуфтум батли шона реально да ауксион мондагиум кадоми пули нормальный короче чеки нормальный ту хат чақчақ кардагем ози модаи бора чақчақ пули нормальный предлагат кана чи бане батлама мефурӯшум бача ма вай моли ма расход кардам фора мефурӯшум форид ма дарш додум форид вастанави тиш кардам мисоли гап хит карди ди гапа бачако каме да гап занам оператор бачако агар шумо бихоҳем ки ма батли ними акайшона вастанавид кунам хати акай райдер вастанавид кардагиам просто фартом то есть ки ма бихарам ина десен ки и ма бихарам ози мумкин шумо фикр кунем ки 50,000 риси 60,000 риси 100,000 риси дай наметя и барои ки дар уҷа бешни сум рафтагай ма дар уҷа хидмидагим батла тамошо кардагим аки дар YouTube неу кам тамошо кардагим у батл жёсткий бат гузаштагиад лекин инам жёсткий бат расход кардагай жёсткий бат фреш кардагам бар ҳамин сабаб и 50,000 100,000 150,000 риси дай намефурӯша
агар ки ҳамин комментария бихонем ки ман ҳама комментариҳоро мехонам. Короче ман сифрша намегум бахаҷон, сифрша намегум. Яду одам аст уже предлагат кардаган ма бо ҳаста одамое ки мехоҳам бигиранаш даже бепул чанд кас гуфтага ака наметамирам уда. Алишам гуфтаган чанд чиқати. Мақсади гапи ма да чӣ мера ки биё ихе мекунем шав. Инами комментария да кадоме агар бисёр бигира ки агар бисёр бигира мисол комментария ки шона батли шона партия инами комментария да. Ман хайти хилм мисол аму дагавори кадагам дагавор масала астанавица мекунам. Агар ягон кас агар болам сум бугакуайт уже дига наметим шона. наметиш. Аму дагавори хатагадагим агар ҳамёз видео нормальни просмотра бигира нормальни комментария шав хайти астанавица мекунем. агар хайҳо барои чӣ ки ма дидастам ки конкурс мондасти конкурс ма итида вигидняй барои чӣ вигидняй ма мегум мисол видео мекунем меги ки кадом мегу форашак ҳамин конкурс бигзара ина ма чӣ дига мегум ҳаста идея дар сар аста сами главни акайснат сами главни ҳами ози ку бинем ку действительно ҳами мардум мехоҳа ё намехоҳа барои чӣ ки ман бисёр мегуфтам ки кира батл монам фақат номи ралик буд фақат ном да комментар ралик доказат кард ма аммо одама вибират кардам ки штой батл монам ҳамида ҳамин хе агар ки конкретна ки комментария ки бигира ма бихонам ки мардум ки мехоҳа моз напме ира ай шумо бихарам او قسم میکشنم میشه ما گفتیم ما پارتونش ما دیگه میچینه بیاره اینم اینترس نیست نه انا که تو چی خیلی لگات با خمات رای خیم میگم شب خیلی سودا شود دا شب خیلی چوتکا سودا شود تو اگر هم باتل شون آمد همی پیتری میکردم تلیچ نمیومدی تماشاش میکردی 1000 سوم مثال اگر درآمدش میشد میدادی میدرم میدم کاسته تو مثال کنکورس بمون 1000 سومی نمون مثال 500 سوم любой کس برای باتل نمون میخره بلیترا همین یک آدم اگر 100,000 просмотра бигира агар естественно 100,000 билет намефурӯшида уҷа мисолам апердони билет ҳамондагӣ 500 сими бикиша билети батли шон мс бинависон билети батли шон мс кадом одаме ки агар батла бихоҳад тамошо кунад як билет мехара ҳам билеташ да бозӣ мекуна ҳам бо батла тамошо мекуна рӯзи финал батла мепартоед баъди батл финала мегзаронӣ як рӯз пасш ина матра саве ду дестам мисолига а дальше хилат медони уже хай даст иями мотивация ами аудиториям вақте ки мара мотивация ки дод ҳам нашуд комментария нашуд чиз мо уже ҳам я бало мекунем ки иним ҳама иним корое ки иним мебиём неожиданно мепеши домадум иним батл мекунем ҳози хайм хилат кадаги медони чӣ гемарои акайснат мардак барои давуда бисёр ис медави некем ты ба хотири чӣ мекунӣ ҳамин чиза ҳамин батл матлаб не в общем короче ҳамин видеобозиро барои чӣ мекунӣ ман якмаш ҳамин батлам бигем дар интервюи худам тара савол додистам худ кардӣ не исоз айдништа ки саволи зуд якаснат ин на самом деле ман бигем грубо говоря 50% барои ман чӣ бигум компания дорум реклама манам дар кора кучема як аз бихарам напме 50% барои сабаб мекунам ки напме реклама пеш баровад а дигараша хай по-любому одаморо мебинем анакват рахи ҷавоб метиҳам вақте ки ман сар кардам реально ман профессиональный подход карда будам дар блогерство дар ҳамин сфераи мисол ютуб и так далее качественно сир мекардам качество мекардам постоянно ина мақсад шараф худаш медонам ва ман ба як хотир мекардам ки мақсад мо як чизе бояд бикунем фақат ба телефон накунем мо як лапотка дар бехмон хеле кашол набошаву мо камбағали моро дастгирӣ кунем гуфтам мақсад чи бина ва ба хотири аудитория хидмат кардем ки мисол бачаина моро метонем качество карда а мотивация то что мо дальше продолжать кунем ин видеоро ина бародаро ки моро тамошо мекунанд лайк мемонанд ина мияд агар ин бародар маро дастгирӣ накунам мотивация ната видеои ма просмотра нагирам ма барои чӣ бикунам меда ина та савол ба хотири ҳар як бародаре ки моро дастгирӣ мекунад то ҷӯ гуфта мақсад ба ҳамон хотир ман мекардам кам ки боши мисол кадест ки ҳамин як чи просмотра бигира лайк бигира ва ҳам ширкатот мисол кор кунад таксопаркат доставка ва авиакасат ҳам мисол даши мисол бо ту да бачаҳо ягон чиз ба маза тайёр кунӣ бити повора мери пеш мегӯ дай овқот бикӯ мега чӣ овқотат бикунам ба ту желание та меги кумис ма да ош бикӯ як бешпармак бикӯ мисоли гап ёки як қурутоби мо дари кампери ки бешпармак яка да дига давлато буд бешпармак мегам не мақсади гап и чизи ма просто мисол овардам да фаҳмида як чизи обичнира овқота ма тара мисол овардам повора баъд ту меги ҳамин хел овқоту желани хита меги ку не бародарам мақсад агар боям ки батли фалонирамон
تو پس طرف میکنی که بمونی یا ویدیو خوش رو کن میخوای ویدیو خوش رو میکنی мотивация ти най бародаро рост бачако нафарое ки мехоҳанд ки дар хонашон хиштагӣ ягон кор накунанд мехоҳанд ки билет бигиранд ина бародаро номро айвакасай мо метавонем занг бизанем 24 соат кор мекунанд 1 соат хоб мерава 25 соат шид барои любое время метавонем занг бизанем айвакасай барори корай бе ягон проблема ба хоси худо короче рӯзе ки мисол ина мисол 30 моҳи фуротонаки бире россия паспортона мегирем мехезем меои короче аэропорт на коғаз мекоӣ на меги биё фалонҷо бирем бихарем занг мезани ҳамн хонаам хеле ёнбош када короче кортон ҳалай инам ки бу карот ҳастна хайки мо хеле юмер такати аудитория ман юмери ман иҷдад мекунам хай акаснан ишафа гап чизама кайф мекунам кадамда лес чхели ма мирваш мудом ба мирваш мудом у вас в гостях кто Кристиан сеньор мирваш мудом баха у вас в гостях те в конце буду говорить хай акаснан ила фамидем иними напомним путешествие да будем грубо говоря, гон 25 рӯз ба фикр мон 20 рӯз қариб 20 рӯз ҳами чи сабаб буд чи кораи ту чи хале охи чи мақсаде чи буд як вақт мегуфти дар ҷае як вақт мегуфти ман фақат ҳами историёта медидум о онҷо бояд бурам видео метавонад чи тилое давоҷа чи буд блин баха я болезни я болезни гаштан не мақсад меган когда тебе там скучно фақат бива таҷик бигам когда короче кай вақте ти дар мақсад зиқи дар ҳаёт мисол ягон монда мешавӣ ҳама чӣ путешествовать кардан мисол сайёҳат кардан тра камтар як мотиватсияи зиндагонӣ ва ба зиндагии худ як чиз дигар нав мисол тағйирот метида мисол мехези як ҷо мери менталитети ваёра мебинӣ бурӯдашона мечашӣ автовак шавка прикинь ма таги намехи шорти кунам таги майкаф шорти кунам дар дури мошин рафтасиам валло шавка курка пӯшидагиам ман дидам барои гуфтам курка пӯша гарма хаки ваё мепӯшам ман намедонам чи сабаби рафтани чи буд сабаб путешествие проблема дошти гуфти барам асаборо ором кунам не аки хеле проблема одам айрои проблемаш зона меравад хай чи хеле ами барои хидмона як ман 21 давлат дабидагиам да общий ба средняя азия 21 давлат гаштагиам ба ҳисоби хидм ва барои хидм ҳамаш дар ёдум ҳастан ки бо дажак ҷо рафтагим чико кардагим мисол фаҳмидӣ мо ягон шояд мебуро оне ки основной чизош дар ёдум ай ягон видео ҳамун давлатое ки рафт кардагӣ видео кардагим баъд мо як камтар як минуси калон дорем ки як ҷо мерем изучат намекунем ман мисол пастараца мекунем изучат кунам барои худам дар гугл медурам мехонам дар бораи ҳамун давлат ва ҳамуро мо гуфта наметонем фаҳмидӣ мисол видео мекунем о манам ҷо омадам короче бачаҳо тамом хит кардӣ а бояд ки ҷое ки мери ба фикри ма фикри шахси ма бояд дар ҳамун бора хатиаби таърихи ҳамун давлат менталитеташ усубеста фақат хатиаби ҳамун таърихиш як чиша будонӣ ки мисол як ҷо рафтия мера номуша будонӣ ки ҳамҷак ҷо ай фаҳмидӣ тоест ки видео мебурояу видео мебуроям хеле то объяснить канал то есть не объяснить не ма дасканально ма таърихи вайра гуфтагӣ нестем да уҷа не ки гуфтагим куҷо даем куҷо омадам инҷа куҷо ай ина ҷаш куҷо ай короче ина кучаш хая ҳамаша подробно гуфтагӣ нестем видео мебура хорошо ана киснат инем то что ма саволе ки батл монда будӣ судя вибият карда будӣ чи хеле ман батл мондагӣ будем судя вибият кардагӣ будем дар батли далеру қати мб ана ози ма амира ира чиста мнение ма буд чиста мо қати оператора меаште маслиҳат кардем қати и оператор ҳам советника худ медунӣ ҳам советника ҳам партнёр ҳам любой кор ҳаст дадаи бобой ҳамин қати мо маслиҳат кардем ки смс голосование кунем дар батли шнапс қати ралик дар батли шнапс ҳам буд дар батли навик ҳам буд ҳамин смс голосование ира чиста мехоҳам ки ҳамин чиста мнение хта биги нашод ҳамин смс голосование ҳамин кори ма дурустай либо нодуруст агар ман қати судёи тоҷикистон мекардам хуб буд либо смс голосование ман фикр мекунам ки ман дар ҳамин нашод батл фаҳмоши хуб дорам реп дарки ма худам чӣ кардам не ки лучши голосование голосование барои чӣ бугум да аки голосование оқа мисол
бародаро сода карда буфаҳмонем ки мисол бисёриёшон мисол намефаҳманд ки галасавани чия. Галасавани мақсад овози хита, нами рақамҳои мисол фалон рақами ралик я рақами дига мебуро, айшнапс я чи дига мебуро. Просто ҳамун да медонанд сообщение, обычный сообщение медонанд, SMS. WhatsApp не, просто SMS медонанд. Та ҳамун падхайдааш ҳам кадомиш ки зур кад маъқул аша, та ҳавай голу сихша рӯй мекунад. 50 рубл, бача 50 рубл. 100 рубл. 100 рубл кадиси? Не, 100 рубл буд. 100 рубл, оз 50. Рочки, ишам садай 75% ша, 73% ша, ҳамун одамое ки организоват мекунанд, ҳами SMS галасаваниро ва ё медонам 25% да мераса, 27% дамо мешава, 73% да ва ё. Охи ҳамия нёк ма чиза ма чиза ози медони солои пеш мехостум бикунам кати ина ма медони ба кадом сабаб кардам, ба сабабе ки бисёри баъд например судя мемонӣ дикас например батлерим хумон батл мекунем, ма мебурам например ба судё ба мнени судё ма мебурам мухлисои шумо ҳам мара ҳақоқат мекунанд, ҳам судёро. Барои ҳамин ба ҳам судёи хумонам ба фикри худат медонӣ. Хайд, уже фаҳмондиш аҷез кати. Не, ҷа гапи дигае ки мачит мегӯ ки як рифма 5 дига аки чиза мисол реперо худшо мефаҳманд, судё мефаҳманд. Вақте ва ё гӯш мекунанд музикаро ва ё мефаҳманд чия бит, рифма там ҷода дайро кад, ҷода дайро накад. Як таявай мумкин да як раунд як гап як рифма явай мумкин хода алиш куна, ход ҳаму батла. Агар мисол унао як батлер дигаш агар кӯшиш карда боша, зур карда боша, неким ия панҷа мекуна ки ҳама вес минутои вая мезана. Ёк ҳамин батле ки ралико мебира кади мардак бар ай судиё розӣ будӣ? Ай судиё ма розӣ набудам, ма видео карда будам, аккурат мисол кардам ва видеоро мақсад удалит кардам, маҳкам кардам то есть удалит не. Ма барои чӣ розӣ набудам? Хатта бояд идодармон MBB мақсад бояд додарай рози да Америка, Калифорния MBB. Let's go короче. Хатта би да MBB як голос ҳам медодам, барои чӣ ки мардак заслужит кард, барои чӣ ки биромад бояд батл кард, меҳнат кард. Ҳурмати хатта би як минусоша шурӯъ карда буд. Як голос ҳамуда бояд медодам. Ман ҳамин қадр хостум, лекин пайдои хиср кунем биёем, брали бридаги буд. Мисол это уже не спорно. Фаҳмидӣ? Ана даже акай доди худоро гирифтад ме интервью, акай доди худо даже акай доди худо гуфт ки судиёи мо бисёриш по-братски мебинанд. Акай доди худо ҳамин гапа даже гуфта буд. Дар интервью акай доди худо типа гуфт ки ҳамеки ини акамаҳо акаша братчикашай биё ина дастгирӣ кунем ки хача ӯ қадан кардагия ма барои ҳамин сабаб ма ҳами SMS галасавани кардагимоз бу бачаҳако и SMS галасавани ҳамин батлда гандаи ба давода кардесем ки легко шава, силка мешава, оператор силка мешавад, силка меша, силка нах меҷиқи, силка меҷиқи, например 100 рубл силка меҷиқи, 100 рубл меҷиқи, тамом як галасавани меша, автоматически мебурад ки ту голос доди да ҳамин одам ту голос доди. Осони бад кадаша. Вообще мегум ку ма да ҳамин SMS галасавани фоидааш дар кор нест, ҳисоби ки ҳамин мардум голос хишабута. Голос хишабута биёхе бигем. Мисол ози агар ҳами батлати парто ина мисол ма бурон бугум ки ина фалони брида, минени ма даишка важна нестай, неким хачиш хеле аки минени хилма мегум, ҳар як кас медона минени шахси хита буда. 100 рубл кади ту медони минени хита биги. Одаме ки дата маъқулай. Неким реально давай хед батла тамошо кунед дар консаву ва какой-то вердикт мақсад минени хитона, фикри хитона баён кунед тамом. Барои ҳами иними вақте ки SMS галасавани қати Марио Навик буд, баъди ина аҳамият дода бошӣ, баъд ҳамин батл тамом шуд, SMS галасавани биромад финал чемпион, аки бигем ки Марио бурид, баъди ва ягон видео ягон кас накард ки эҷа нитуа, эҷа хеле, барои чӣ ки ира гуфтем ки халқ хитон ҳамина вибират не. Не уже понятно буд ки бридак. Не ки Марио мара удивит кардам батл. Ман фақат аки барои чӣ удивит кард? Ма лично батлои вай ҳамаша тамошо карда набудам, я ду батлаша дида будам. Батл карда наметонист. Гапа марда ки шама дарушам гуфта будам, даже ҳамун рӯзе ки даже батл буд, ма гуфтам ки ту мара на удивит кардӣ. Не мешуда эку мақсад. Короче и темора ва мекунем, ма вообще бояд савол медодам.
ана як саволи дига ба фикрам ҳамҷа қатъи худат будем да Калянбар нашод шонивиси нав бояд мезад. Як видео кардӣ гуфтӣ ки агар 10,000 лайк бигира خاطرم رنگ دو دخدو شده اکه دو دخدو شوگیر تایر کردی کنجکاوی بچ شده بچه همون ویدیو فقط تو مغزه یکی باید زد ما پاسترات سم میکنم که این بات شومی خش بمره اونه که نمیمره برای همون دا آکسیون موندم شکی همین بر رویالو چی хорошо да например да назди мухлисот гуфтӣ ки ҳамин 10,000 лайк бигира батла агар ашка накунам дар канали худат мебурояд. короче ма лекин 10,000 лайк гирифт и батл набуромад. ма татаристон рафтам то ҷое ки хитон медонӣ батла вастанавиткунӣ рафтам ака да питер қимати бад гуфтам я вастанавид кардани ҳамун жостки диска короче 400,000 гуфтам 400 чанд ҳазор даҷа гуфтам питерда ба акма гуфтам уҷа да арзонтара уҷа мерам ки уҷа хайти сад чанд ҳазор гуфтам лекин вастанавид накардам ша маро доди худо гуфт ки дар компютери кадоми бод ахирон бор ҳамон одам даму вастанавид кардан метонем фақат тайёр ша мисол хом ша видеои хомро вастанавид кардан наметонем фақат тайёр монтаж кардаге ки удалит кардагиам гуфт удалит ҳам кардаги бош нагуфт мо бояд вастанавид мекунем хай акубайд еврей медонам хи чиза худаш мазад акай доди худо мақсади гап ки рафтан вастанавид карданаш ман рафтам уҷа да гуфтам мекунамаш видео кардам партам ки агар ҳами лайки просмотра зиёд 10,000 лайк бигира ма ҳами батла мепартам ма да гапам местам ман мардакам ман мужикам аввал видеои ма мисол определёне вақт буд срок дошт ман гуфтам агар то чанда мебуд чанда буд гуфта будам 10 рӯз ба фикрам гуфта будам 10 рӯз гуфта будам ба фикрам ҳамин лайк бигира оз намедонам ро дидан дар кора дурӯгум нашавам бачаҳо жёстка короче судид накуне ҳамин определёне вақт гуфта будам агар то ҳамин қаб вақт ҳамин 10,000 лайк бигира ман батла мепартам вай вақт ав вақт гузашт 10,000 нагирифт о вақте шумо гуфтен о вақт не 1400 буд ҳамин 700 одам дига нараст ки ҳамун батл бурояд значит бояд нефриди чуа 10,000 нашид наби 93% вай шидагиай хай короче ам хи ман не ман сухан кардам дар суханам местам бояд 10,000 мешидам бояд 10,000 мешид может худат ҳозир ина ты худат гуфтасти ки чуа ту напар ҳозир агар ҳамин видео дар бисёри баъд агар комментарий бигира ки батла парту шон ту уже договор карди хатми агар бисёр бигира агар ман мегиримаш не мегирим дараҷа неку бо условия мегирим ки чтобы ки ты окупайт мақсад ҳамро ту покриват бикунад хотя бы ҳамро покриват нама да ягон чилиш вопрос нест это естественно барои чи ки ҳозир ҳамин например ҳамин одамое ки суткашда дар ютуб хоб будан ҳозир ба филм ки 6 моҳ пеш реп хондагиан медонӣ барои чи ки неметия ютуб ягон сум барои ҳамин сабаб охи як гапат бугум пуле ки ӯ намедод киши мардак бирава ҳозир як хеле мек как бута ютуб пули калон медиҳи хорошо ба чо як кас ина хорошо чо як кас намехона беғарзаи бос ман хаем может беғарзаи бос яъне ки искандар ҳамун искандар хондеста треки партотесай як ҳафта да якта 2 ҳафта да якта ҳама вай фридестай андеграунд ман гапта фаҳмидам искандар бос мақсад партофтеста гап дуруст тоғри неким ҷа чи дигае ки дахмо мисол даямо давоё $200 медод это нормально для студентов основной репертуармон студентам мисол ягон таш мисол баъдам тоҷикистон даход ки надоран ва вай музика мисол доходи хуб дора канали музикалия ай канали блогерства ты чи адалина отличаться ки мисол мо видео мекунем видеои хумона як бор тамошо мекунам барои чи ки дидагиан интерес не уже дига я гапзанимона тамошо кардан рафтан а музикалия музикаи вара тамошо кардан мегирад даяк моҳ агар ваёда гӯш кардан мегиранд то есть музикашона агар даяк моҳ ваё $200 да тоҷикистон кунанд $200 это нормальная сумма для них ваё расход намекунам рафтан як байт хондан минуса гирифтан як ҷо передевка кардан рафтан хондан трека партан чоз намехонанд мисол даяк моҳ агар $500 $300 кор кунам ваёда бас саи чиз ваё расход кардаги нестанд мисол ки мисол мо расход мекунем дар видеомо это понятно анаки чоз намехонанд я барбарис хай аки ҳисоби ютуб намехонам ваё хир ралик я диз зада буд барои ман реперо ҳамаш да типа чуа ютуб пул наметия шумо нахондесин вай ралик определёна аудитория худша дора ман тара чи дига мегӯм ки мо тақсим шидагем
мисол агар 1 миллиони мо агар дар ютуб бишинан лично ютуб да бишинан тамошо кунанд ҳамун 1 миллион тақсим меша яташ мисол ҳофизиро гӯш мекунад яташ просто аудитория ким кадом давлати дигара тамошо мекунад як қисми дигараш просто бишинад мисол батла падешка мекунад тамошо мекунад мисол худмона тамошо мекунад қисм тақсимот шуда агар мо ҳамамон интерес бошем 1 миллион даку мо нормальни аудитория ҷамъ мекунем ва нормальни мотиватсия мешам одам аммо чӣ хабар бигӯм ки ту бифаҳмӣ основной бародаро мара правильно нафаҳмиш мо жёстка судид накунем бо я чӣ дигатон мегӯм ки мо ина площадкаи ютуб мо як точкаем дар намиҷа барои чӣ точкаем мо стабилна просмотраем мо потолок ма сразаша намегӯм потолок 300,000 просмотра дар як моҳ дорем потолок мо видео парто чист агар хайпо я моша средний мақсад ам ки потолок ша ҳисоб кардам ки средний 100,000 меша потолок любой ами хипшаме партои 300 амира рас мекунам агар ҳофиз боша ягон клип милип боша ягон зур боша хай ҳо я миллион мерава ё а так потолок шума ами потолок ша ҳисоб кардам та ай общий ай ҳамамона 300,000 мера инам агар ма максимально агар ягон агар талх ма партом 300,000 просмотра бигира зиёд намегира мера рас мекуна фаҳмиди барои ҳамо мо ҳичи дастгирӣ надорем пешравӣ намекунем ба дигар лекин 300,000 мегираву 2,000-3,000 лайк мешаванд ҳамура тамошо кардана айвая лайк рафтан ҳичи намера просто ами лайка стоп намекунӣ даже рафта биҷиқ ҳаму лайка ки ами аудитория мо кам тарак биҷинба активности мора зиёд мекуна бахили шудан дар кор неста на самом деле бачако инама бахши пеш гап дар инстаграмам мисол пасир мера сурат партофт истам там европа гаштам мисол партофтам 20,000 одам як сурат ма тамошо мекуна тичени 5-6 рӯз дорам 20,000 10,000 5,000 ай ҳавай 500-300 та лайк мегирам мисоли гап так ҳичи нестай ҳичи нест так раф айти ҳичи намера минус намешавад ту просто ҳама одам падешка мекунӣ ту мода мотиватсия меша барои видео мо мисол кардан бачако барои ҳамин сабаб ай шумо чиста хоҳиш ай шумо я лайк я комментария аввал ман ҳамин одамо блогери фақат гуфтан лайк моне комментария подписатсия ман худам он вақт набудам ак ман блогер не хай ман организатор набудам мефу дивона худози блогер хист намекунӣ блогер ман гуфтам ки дивона чӣ қазора мекунам одамора ана кози на самом деле дав зора не и просто попросиска десита ако амам фикр мекунам чӣ мегуфтам қай попросиска десиан попросид зора ва фикр шак нест не зора кардан мақсад ту умалият мекунам рӯзишкати ба ма мегуфтам чӯй қам хали мекунам вақте ки ина ҳози ма да ами уже ами сфераем на самом деле исми дави хани апа торо мехари хидмедон чӣ қимата хай я мехари на самом деле бебигем ки ман трабо гуфтастам ки агар мо да падешка набоша мардуми хидмон бахиле ки накунем агар дастгирӣ кунем ҳамдигармона ту да мотиватсия меша ту бояд чизои зуруша мекунӣ ҳозир батл кадаси паго мебини консерт як каса кади мисоли гап паго мебини як кори мисол мотиватсиони ягон мисол видеои мощни кади мисоли гап мотиватсияра ту мебини мисол дастгирира мебини короче як саволи дигар ами нашод чӣ буд ралик хайна здесь бояд ҳоҷӣ шава ман рости гап ганда шансҳои бисёр доштем ки мисол бирам хонаи худоро мақсад зиёрат кунем биём шансҳо ҳозирам ҳаст барои рафтан просто ма дар як мусулмон фарзе рафтан бо уча ислом қай чақчақ намекунем ман хиёл мекунам ки ҳамин чизо ба хотири чизе ҳастае ки мисол ма именно акралик дагар ки ма сахт нарасам мисол бачаҳо тайёртуна сахт бинем барои уҷа рафтан худованд ҳар як момент ҳар як одама мақсад чӣ метиҳад тавфиқи инсонӣ мақсад бата аввалаш мақсад ҳамашона ҳидоят кунад лекин як гапи дигае вақте ту тайёр нестӣ нара аввалаш хуб тайёрӣ бин бира дигамаш ки мисол рафтанӣ ту рафтӣ конкретно дига мисол напаранӣ та алишка ма бисёр одаморо медонам то ҳозира медонам ма ки и гап да ягон определёни одамо не ма одамое ки медонам ки даже блоги репер нестанд
даже одамоеро медонам ки короче шайх ҳаҷ мера меоя корои худшон ама гапа ман нагла мегӯм ман ягон кас ягон чиз надорам мисол ман бахил надорам шуна ки оё рафтам ман нарафтам не просто ҳамин чиз мақсад дар кор нест ҳозир ҳастам барои чӣ ма шуморо мегӯм асҳоби нареперои мо дахошон айреперишонай ай хонданшонай ай дигачонай мисоли гап вақте ту мери меои чӣ кор мекунӣ дур намерем як блогери дига як актёри дига буда ин тоҷикистон мисол рафта омада дига намедонад чӣ кор кунад фаҳмидӣ ман мегӯм ку ман дар любой пасти баланди зиндагӣ тайёрам ва и бояд любой инсон тайёр бошад ҳамин гапа эмибинам гуфта буд ки бояд уҷа ки рафтӣ уҷа ради тамошо нарин оё уҷа турист шидаga намаш бахт эмибинам гуфт ки шумо нагем ки ман ҳоҷиём просто бигем ки ман рафтагӣ тамошоам уҷа кардагим барои уҷи шидан ҳамин гапи хитам гуфта буд барои уҷи шидан ҳамин гапи хитам гуфта буд ки просто ман да бидна яка ба худо ганда бидна суи истифода ай жалс мебаран яхилиш ман ба худо мегӯм та намедонам ёрам соч мо мардами медонӣ чӣ хеле мардами хоксорем мардами дилсӯзем сирата мо падаватса мекунем дами чизои мисол бемаънеи дишови яхелиш фаҳмидӣ браҷон не падават мо бояд яхеле бикунем ки баха мо мегӯмуд ки бояд мо яхеле кунем ки ай мо я премер боша ҳозир меран тоба карда телефон ана ма иҷо омадам фаҳмидӣ ана ма ина омадам асад либосо алҳамдулиллаҳ мо омадем телефона мекушанд худаш уҷа очевидно одамое ки мешиносанд ҳама одаморо ой мисол одамое ки намедонанд мисол о машолло молодец рафтай марам тарафдоре ки вай рафтай ҳаҷ лекин гуфти худат ки бига ки ман ҳоҷӣ нестам ман просто рафтам барои тамошо барои забаваи худам рафтам ӯ фардиш меред мисолан бира ҳаҷа бикӣ биё напаранта алишкӣ ва реально ту ай худоан аввал талаб дорем ки ҳамамона инсон мақсад тавфиқи инсонӣ битамонад не ки мохи тоба кардам худо бо мерему пастаратса мекунем бо мерему бо дашт мем бо ҳамун гихаригарӣ ҳамун гихаримон ҳамун гихаримона мекунем яхемон ман ҳамара дар назар надорам бачаҳо мара ҷостка судид накунем ман чизам яъне худ ман мегӯм ки одам бояд ку тайёр боша ба худо мегӯм бояд тайёр боша барои уҷа рафтан дар пеши камера тайёр не ки ман рафтам уҷа ман тамом алҳамдулилла тамом не бояд тайёр боша дар зиндагие ки уже бояд пример бита баъди ҳоҷӣ буданаша мақсад исбот дар видео дар камера не исбот дар зиндагии худаш бикуна хай эша фаҳмидем анами последний савол амин ашод батл ралик мебура либо пешаки ман ягон чӣ гуфта наметонам шнапс мақсад фристайла сахтай нахаду передумат бисёр мекунам шнапс мақсад оскул меган аки мисол дар и лаҳҷаи реперо ба худмон бигем агар боби реп почти бобиш дестай наверадора гуфти гапо дар реп кирам раликам мақсад падарка нестай ралик уже хиша дакадат кадагия ният накардан точно метона када дар битам хондагия мақсад фристайлшам сахтай ва жостка баснават мекунад дар батл ман фикр мекунам ки ҳар душам як примуш сехшона дорам ман ҳозир агар бигӯм определённо ишай не барои ки ман гапа гуфта наметонам барои ки ҳар душам плюсаи хишона дорам ва минусаи хишонам дорам фаҳмидӣ пускай сильнейший короче выиграет да брат русша ман намегӯм хеле ҳаста ишамдагӣ реально ҳам реально ҳам батлошам ба фикрам ҳам репошанам хеле сурид кард ну сурид не хеле метони гуфта ки яъне шахси худма ман навтира гуфтам ки ҳар душам як плюсаи калон дорам баиш боби реп шидагай почти як галашид реп мехонам ишам мақсад падарка нест уже хиша доказат кадагай ният накардан дар площадкаи батл ва дар просмотрау дар подписчик ишам хиша доказат кадагай мисолига ман ралика дар назар дорам додарай ва чӣ гуфтанем кадомиш ки победит кунам ҳамуш сильнейш пускай победит кард баъди вақте ки батл тамом кишид батл ҳардиш тамом шид дамоҷа микрофона овоз бугум метавонӣ менин та гуфтан тамошо кунӣ агар естественно ман дамоҷа бошам агар ҳама вақт ҳақҷӯй меган тарафи ҳақ
бори каҷ мегам ба манзил намереса ку ҳами гапайда масал чизе ҳаст ма ҳамуро мегум мисол ман мегум ки нами о нами кружка чӣ ранга мисол ҳами ов дора мисол мегум ки ов дора холӣ боша мегум холӣ кружка чӣ ранги ҳангоне ҳамуро ма намедонам чӣ ранга ранги осмония чай кабутай хорошо ана то есть ки ира вақте ки батл кишид тамом кишид соху саломат ман шуморо мегум добҷи метавонед ки муҷидатон бигем правильно обязательно хорошо баха ма тарафдори ту короче ма бридам о ту бриди чӣ ана чиз нашод далери беник хай далери беника хушрӯ мешиносӣ далер аки ма вая мисол вақте мешинохтум вай нав сар мекард батла то ҷое ки мисол ма шинохтумаш вай доказат карда буд дар лига спб масал санкт петербургда батлда доказат карда буд ки чемпион шудагӣ буд чемпион ҳамурам дар ҳамун батл судя акай абдулик буд акада тӯҳрмат мақсад реса дар онҷа мақсад медода овозаша як судя буд ама как организатор наметонистам батам овоз барои ки мақсад надора хеле палнамочи ки мақсад овоз битӣ ва ҳамҷода як пантариф меган чӣ меган карош як чиз дорам аз ушад кардаг нестам як чавая спасат кард агарне шаманам сахт буд шаманам дар финал рафт марда лекин шаман лекин ма аққурат кард бисёр шаман просто аққурат агар аққурат намекарда ҳамуҷа ма гуфтадам ки строго сензура саблудат катарам ана дайни мо сензура вообще намешавад амира саблудат ки масал агар шида кам дар онҷа динг монша ёки бубурш динг истем чем динг мондан вая мегӯм ки куз вообще бединг бояд даваиш нашава сензура и бигем ки вай мардак як чи дигар мегӯм ки як чи дигар мегӯм вақте мардак текста менависона ку текста менависона ягон ҷое ки бояд риф ма 5-6 туғри бигира ку ҳамҷа ягон аки ма жёсткиша нагуфтестам ягон ҳамеча ман ту медонӣ анинҷа рози динг мон мегирим ана хеле гу барои ҳамин нисбатанша бисёр бад аққурат кард сефа тахид оварда буди сефа хидм оварда бораи ҳама аққурат кард баъд ӯ акай гуфт ки далери беник бирид то есть ки далер зурай ана ӯ бача ки киёзи чизая Street Stars шогирдои раҳматиям ай группаи раҳматиай ана худо раҳмат кунаша кама даи мои шарифам гузашта ки ида арафарам гузашт хай бародар буд чӣ гуфтанем и бародара ман намешиносум катори ки мисол аз тарафи ҷокер ба фикр медонам шо никиш ҷокера не медонам шо тамошо кардагим як жёстки мекунам ваям батл аки ваям дар тоҷикистон бояд финал бомада будан батлат бинишид ку дар ҳамун лигае ки ҷокер финал бомдагай далер дар чорякфинал ғалатага аи финал бомдагай ба ма чи дигар мегӯм ки мара мисол ҷошта судӣ накуне бачаҳо Street Stars асад бачаҳои Street Stars слишком жёстки бад мекунан батла барои мисол разнобразни кардан пастайне бояд яхе накунӣ ку ту мисол пастайнам як ош намехӯре ку ту мисол мери як чи дигар мехӯре бояд пастайна карочи як камтар разнообразни як миумурам дабоид канда оҷа мисол приколам дабоид канда ва ягон ҳамун дигарам мақсад бихӯнам фақат яхе газават ва ё бачаҳо зур мекунан батла чиста андерграунд батл даст ва ё дар дани момент но бояд ҳамҷода камтарак ягон чам дабоид кунан изменение кунан да барои бояд ки фақат як чи када мисол чи намеша ник далери беник сахта чи ма мегум таки вай разнообразие мекунам хорошо яке ки ҷокер буроя хали далери беника ба минет хали бихӯра бура бошад ман фикр мекунам ки Street Stars так просто намеояд шогирдои раҳматӣ так просто намеоянд ва ё жёстка тайёр мекунам ва ман ҳар як таиваи дар ҳурмат дорам ки барои кӯшиш кардесиям дареб мехонанд масад метавонанд карда асобина андеграунда ва гуфтанем ки маям просто падарка нест фикр мекунам падарка нест если агар дар тоҷикистон финал да баромада бошад значит падарка нест инам баъди батл минита метавонӣ гуфта ма чизе ки ҳаст ҳамуро мегӯм ҷош дани мара ту фарёд ки бугӯ ки ина ма аснат микрофон бугӯ ки хай кадомиш ба фикр ту зад ман мегӯм ки кадомиш ки зур кард ман намегӯм ки и бридим ма мақсад мегӯм ки ҳамин мада маъқул шуд мисол лично мияни худ ман мегӯм ки ҳамин одам ҳо зур кадаг мисол ши тамом гап нест ака снада бодига азор раҳмат калом хеле қариб ним соат зиёд шудем баъд дори ягон чи бихӯрем хай камераро бикшем ку халдани холия ту
Да, бача. Хай гонҷо мерафта гистем охи. охая ки мо меҳмонӣ омадем дасти холӣ. Питса заказ мебинем. Пицца каспи. Хай акаснат ҳазор рамат калон Гап нест. барои совет медодӣ аймо аввал нашод ихека. Хай ҳам совет метӣ ҳам мегимон ки ин ихека ништакай барои чӣ ки чанд бор пешпоя хурдагӣ дар ҳамин тема намехоҳӣ ки мо пешпоя бихӯрем. 18 бародар ҳазор рамати калон чиста души бародаро ҳаматон да ҳазор рамати калон то 6 ден тамошо карден комментария карден лайк монден ҳаматон да ҳазор рамати калон ягон чи гуфтанӣ Гуфтанем амира мехоҳам ки оператор аввали ҳамин видео кусок просто мона. Бародарои азиз ҳамада бор дига салому алайкум. Илтимос жостка судид накне. Мо чиста чақчақи бародарона кардем ба советои бародарона. Ма чиста минани шахси хидмат гуфтагим. То ахир аввал тамошо кунед, фикр кунед, баъд да комментария бинависонед. Нашуд баъд нишон намиси, обязательно бинависонед. шид фаҳмидем бачако анама да охир гуфтаним мир вашему дому акаснат у нас в гостях. Let's go. Ти у нас в гостях. Гавне сезида боше, гавне саломат боше бачаҳо. Салом дӯстон, сар от хамай зиқи регистрацият сроки гузаштагиай патент буцидагиай намедонед чӣ кор кунӣ. Барои шумо барори кор як тавсия метия акай неъматида занг мезанем номерои телефонаш любое время дар ҷои Москва бошен набошен меояд шуморо мегира соқ саломат ба хости худо мебаратон Қазоқистон меоратон мошинош Mazda Jeep Toyota Camry Tenj условияш ҳодиса ман мекунам як қисса қатъи ай ака ягон майда зиқ намешӣ барои чӣ ки ака рафтагия қатъи Мариоам рафтагия қатъи Максам рафтагия бачаи чақчақия дар радаже хов намона любое время занг биза кортона ҳал мекунам документит гузаштагиай срокаш ягон майда переживат накун дар раҳ кору борта тенҷ мекунад ранги чӣ хеле ки мошинош тенҷай аз шумо бачаҳако хоҳиш занг занед просто айнои ма саломаш бигед бирен документона асос кунед ки ягон кас нахапату